салому алейкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки сеҳатманду саломат ҳастед ва мо инак аз ҷои кор баромадем. Шабона кор ки мекунем соат 12 шавай аллакай баромадем 26 март. Барф бисёр аҷоиб зади сай ва баъдан боз дар ҳамин рӯз як хабари шумо вазнин бар мо расид ва гуфтанд ки дар фейсбук хондам ки устод Раҷаб Ҳусейн аз дунё даргузаштааст. Раҷаб Ҳусейн яке аз коргардон, актёр, ҳунарманди барҷастаи тоҷик аст ки дар якчанд филмҳои дохилӣ ва хориҷӣ нақшофарӣ карданд ва бевосита бояд гуфт ки яке аз беҳтарин дублёр буданд, яъне ки дар чандин филмномаҳо садо медоданд, овоз медароварданд. рӯи устод шод бошад, худованд раҳмату мағфираташ кунад ва ҳамаи мову шуморо дӯстони азиз ва махсусан ҳам бачаҳои ғариба худованд дар паноҳи исматаш нигаҳдор бошад. ва якчанд рӯз пеш ба мо гуфтанд ки як бародар аз дунё даргузаштааст ва гуфтанд ки онҳо аз шаҳри Регар буданд ва дар ин ҷо ба мо гуфтанд ки дар морги Красногорск қарор дорад ва баъдан дар ютуб низ паҳн шуд ки дар дигар шаҳр будааст. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳдор бошад. Бародарони азиз, бачаҳои ғариб худтонро эҳтиёт кунед, дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.